расман муҳорибаи рейтинги дар вазни миёна. чорум рақами рейтинг Билол Муҳаммад зидди даҳум рақами рейтинг Габриэл Бонфим рӯзи 6 июн дар турнири UFC Fight Night. Ассалому алайкум дӯстон, хушомадед ба шабакаи мо. дар ин навор оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. дӯстон, агар ба шумо ё шиносои шумо гузаштани граница дар кор бошад, пас мо ба шумо дӯстони худ Акай Умед ва Акай Ғуломро тавсия медиҳем. ин дӯстони мо аллакай тӯли чанд сол мешавад ки дар хизмати мардуманд ва дар ин соҳа таҷрибаи калон доранд. шуморо шофёрҳои таҷрибадор бо мошинҳои худ бароҳат ба граница бурда меоранд. барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед ва бо ин дӯстони мо граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунед. роҳи сафед. чемпиони UFC Александр Волкановский ва роҳбари UFC Дана Вайт норозигии худро оиди баромади Чарлз Оливейра баён карданд. биёед суханҳои онҳоро гӯш мекунем. агар мо барои камарбанди BMF ин гуна баромад нишон диҳем, пас ҳайрон нашавед вақте ки камарбанди BMF-ро аз байн мебаранд. мо дигар ин камарбандро намебинем. ман ягон касро пас заданӣ нестам. ман гуфтаним ки ин камарбанд қадри худро гум карда истодааст. ман Чарлз Оливейраро танқид карданӣ нестам, аммо маънои камарбанди BMF дар он аст ки ҷангуварон бояд ба октагон баромада муҳорибаи дурахшон дар стойка нишон диҳанд, гуфтааст Волкановский. пештар ман боварӣ доштам ҳастанд махсус муҳорибаҳое ки ту ба онҳо назар карда фикр мекунӣ. ин муҳориба наметавонад ки муҳорибаи дилгиркунанда шавад. лекин бинед ки рӯзҳои истироҳатӣ гузашта чӣ рух дод, гуфтааст Вайт. чӣ гуна ки мебинем дӯстон, аз сабабе ки ин муҳориба барои камарбанди BMF буд, бисёриҳо муҳорибаи дурахшон дар стойка интизор буданд. лекин баромади Оливейра тамошобинон, ҷангуварон ва ҳатто Дана Вайтро ноумед кард. топови ҷангори вазни сабук UFC Арман Царукян гуфт ки ба ӯ саҳнаи муҳорибаи навбатиашро гуфтанд. ман намедонам ки аз кадом сабаб Дана Вайт оиди ман суханҳои нохуб мегӯяд, дар ҳоле ки ман нисбати ӯ ягон бадбинӣ надорам. ба ӯ ҷавоб додан ягон маъно надорад, чунки гуфтугӯҳои ман бо ӯ намегузаранд. ман бо Хантер гуфтугӯ мегузаронам, чунки ӯ матчмейкер аст. Дана ҳамаи муҳорибаҳоро тасдиқ карда қарори охирон мебарорад. матчмейкерҳои асосӣ ин Шон Шелби ва Хантер Кембел аст. аз ҳамин сабаб ман ба Дана Вайт ягон гуфтанӣ надорам. оиди муҳорибаҳо мо бояд бо Хантер маслиҳат кунем. ман бо ӯ ҳамин саҳар суҳбат карда будам ва ӯ ба ман саҳнаи муҳорибаи навбатиамро дар UFC гуфт, гуфтааст Царукян. дӯстон, ба фикри шумо рақиби навбатии Арман Царукян кӣ шуда метавонад? шахсан худи ман реванши ӯро зидди Чарлз Оливейра дидан мехостум. шумо чӣ? расман муҳорибаи унвонӣ дар вазни миёна. чемпион Ҳамзат Чимаев зидди довталаб Шон Стрикланд рӯзи 9 май дар турнири UFC 328. барои Ҳамзат ин аввалин ҳимояи камарбанд хоҳад шуд ва роҳбари UFC Дана Вайт оиди ин муҳориба чунин суханҳо гуфт. муҳорибаи асосии UFC 328 ин муҳорибае ҳаст ки одамон дер боз шуд ки интизоранд. Стрикланд дар муҳорибаи охирони худ хеле хуб менамоид. ва медонед, ба фикри шумо барои Чимаев ба мо чӣ қадар амният дар кор мешавад, гуфтааст Вайт. ва дӯстон, дар ҳақиқат фикр мекунам ки барои ин муҳориба ба UFC бисёр коргарони амният дар кор мешавад. ҳозир бошад биёед суханҳои Камару Усманро оиди ин муҳориба гӯш мекунем. ба Стрикланд зарбаи худро расонидан хеле душвор аст, чунки ӯ стили аҷиб дорад. Ҳамзат як яроқ дорад ки бо шарофати он зидди ҳама бартарӣ дорад. лекин агар яроқи ӯ ба кор наравад, пас Ҳамзат маҷбур мешавад ки ҳамаи малакаҳои худро нишон диҳад. Ҳамзат дар стойка ҷангида метавонад. ӯ зидди Гилберт Бионс дар стойка ҷангид ва Бионсро чанд маротиба аз пой афтонид. агар Ҳамзат худро рӯҳан омода кунад ва ҳамчун ҷангувари ҳақиқии MMA ҷангад, пас мо ҳамаи малакаҳои Чимаевро дида метавонем, гуфтааст Усман. дӯстон, ба фикри шахсии шумо дар муҳорибаи Ҳамзат Чимаев ва Шон Стрикланд ки ғолиб шуда метавонад? метавонед фикрҳои худро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.